салом алейкум бардорони азиз, ҳама каса хуш омадем ба канали мо. Имрӯз хостум ки дар бораи тарзи проверка кардани телефонҳо ва тарзи ёфтани имейли телефон аз телефон ба шумо маълумот пешниҳод кунам. Бардори азиз, барои дидани имейли телефон ба шумо лозим аст ки дар телефонтон звёздочка решётка 06 решёткаро занед ва рақами имейли шумо мебарояд. Шкали ки дар экран ҳозир мемонем кодча ва дар ин тараф сайте ки барои проверка карданаш ушо мемонем. Бардори азиз, email.tg мешавад. Доим бардори азиз проверка кунем ки телефонҳои шумо дар рӯйхати сафед ҳаст ё нест. Бардори азиз, ҳазор раҳмати калон барои дастгириётон. Сайта ссилкаша дар поён дар комментария видео мемонам. Иҷа номшам мебура бардоро бибинем, бидроин телефонотонро проверка кунен ва телеграм канали мо дар охири видео мемонам. Ша бардоро дроин ҳамат хоҳиш мекунем дар уҷаам подписатсия кунен. خبرهای نو که در یوتیوب پخش می‌کنیم در اونجا می‌پخشیم. ایوان برخوردار شوین. هزار رحمت کلام برای دستگیریتون.